Салом, бинандагони азиз. Ман Робот Профессор тамоми тамошобинони кунҷкову донои телевизиони Баҳористонро ба тамошои барномаи «Бо ҳам меёбем» даъват мекунам. Имрӯз ба барномаи мо Муниса Раҷабова ва Махфират Юсуфзода, ду хонандаи фаъоли муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 44, ташриф оварданд. Махфират Юсуфзода китобхониро дӯст медораду зуд зуд ба Китобхонаи Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон меравад. Муниса бошад, ба омӯзиши фанни ботаника шавқ дорад ва мехоҳад рустаниҳоро биомӯзад. Салом, духтарҳо! Салом, Робот Профессор! Мо хеле шод ҳастем, ки ба барномаи «Бо ҳам меёбем» қадами аввалини худро гузоштем. Офарин, духтарҳо! Шумо омодаед, ки мо ба барномаи худ оғоз бахшем? Бале. Ин тавр бошад, мегузарем ба бахши аввали барномаи «Бо ҳам меёбем». Бо ҳам меёбем. Дар бахши аввали барномаи «Бо ҳам меёбем» ман ба шумо як саволро бо чор вариант пешниҳод мекунам ва шумо бояд варианти дурустро интихоб кунед, ба варианти худ хол гузоред ва ҷавоби дурустро ба ман пешниҳод намоед. Омодаед? Бале. Ин тавр бошад, бо диққат бошед, саволи аввалро пешниҳод мекунам. Садои кадоме аз ҷонварони зерин баландтар аст? А ҳамдуна, Б шер, В фил, Г гург. Мо ҷавоби худро интихоб кардем. Кадом вариант? Ҷавоби мо варианти В мебошад, ин фил. Фил. Яъне шумо ба он ақидаед, ки агар фил ҷонвари калон бошад, пас бояд садояш низ аз ҳама баландтар бошад? Бале. Шумо фикр намекунед, ки шер зури тамоми ҷонварон аст, яъне шер аз ҳама ҷонварон пурзӯртар аст, шояд овози шер аз ҳама баланд бошад? Мо ҳам Мо филро интихоб филро кардем. интихоб кардем. Гург чӣ? Не. Аммо мо медонем, ки яке аз овозҳои баландтарине, ки ба ҷонварон тааллуқ дорад, ин овози гург аст. Ҳамин тавр, не? Не, садои фил баландтар аст. Боварӣ доред? Бале. Ҷавоби худро ба чанд хол баҳогузорӣ мекунед? Ба панҷ хол Ба баҳогузорӣ. панҷ хол баҳогузорӣ мекунем. Агар ҷавобатон нодуруст бошад, роҳ афтода намешавед? Не. Пас бо диққат бошед, ҷавоби дурустро мехонам. Дар натиҷаи таҷрибаи олимон муайян гардид, ки баъзе зотҳои ҳамдонаҳо садое доранд, ки нисбат ба садои филҳо баландтар аст. Маъмулан садои ҳамдонаҳоро инсон аз масофаи 4 километр дуртар низ шунида метавонад. Ин хатогии шумо бароятон дарс мешавад ва дар оянда хубтар фикр карда, ба ман ҷавоби комилан дурустро пешниҳод мекунед. Бо ҳам меёбем. Омодаед, ки барномаро идома диҳем? Бале. Бале. Ин тавр бошад, саволи дуюмро бароятон пешниҳод мекунам. Бо диққат бошед. Кадоме аз асбобҳои мусиқавии зерин ба гурӯҳи асбобҳои нафасӣ дохил намешавад? А кларнет, Б валторн, В флейта, Г балалайка. Марҳамат, фикр кунед. Шумо медонед, ки асбобҳои нафасӣ чӣ гуна асбобҳоянд? Бале. Чӣ гуна асбобҳоянд? Сурнай аст. Не, асбобҳое, ки бо нафаси одам вай мешавад, навохта мешавад. Яке аз асбобҳои машҳуртарини нафасӣ ин асбоби кларнет мебошад, ҳамин тавр? Бале. Бале. Яъне шумо аниқ медонед, ки асбоби кларнет ба гурӯҳи асбобҳои мусиқавии нафасӣ дохил мешавад. Се асбоби дигар: валторн, флейта ва балалайка. Аз миёни инҳо кадомашро интихоб? Мо тахмин кардем, ки балалайка. Дар бораи асбоби флейта маълумот доред? Не. Дар бораи валторн чӣ? Не. Шумо медонед, ки балалайка чӣ гуна асбоб аст, Махфират? Не. Маълумот надоред? Не. Пас ҷавоби худро ба чанд хол баҳогузорӣ мекунед? Ба Ба панҷ хол. панҷ хол баҳогузорӣ мекунем. Яъне таваккал карда намехоҳед, ҳамин тавр? Не. Ин тавр бошад, бо диққат бошед, ҷавоби дурустро пешниҳод мекунам. Балалайка асбоби миллии мусиқавии мардуми рус ва Украина мебошад. Машҳуртарин асбоби мусиқавии Русия дар қатори гармония ба шумор рафта, рамзи мусиқавии мардуми рус ҳисобида мешавад. Ин асбоби мусиқӣ садои фурам дошта, аз се тор иборат аст, яъне на ба гурӯҳи асбобҳои нафасӣ, балки ба гурӯҳи асбобҳои мусиқавии торӣ дохил мешавад. Айни замон дар оркестрҳои мардумии Русия аз панҷ навъи балалайка истифода мебаранд. Ба онҳо приама, секунда, алт, бас ва контрабас дохил мешавад. Шуморо табрик мекунам, аввалин холҳои худро ба даст овардед. Шумо соҳиби панҷ хол шудед ва ҳамин тариқ бо ба даст овардани панҷ хол мо мегузарем ба саволи сеюми барномаи «Бо ҳам меёбем». Бо ҳам меёбем. Саволи сеюм дар барномаи «Бо ҳам меёбем» чунин аст: аспаробаи Золушка аз чӣ табдил меёбад? А каду, Б тарбуз, В харбуза, Г карам. Мо варианти Аро интихоб кардем, аз каду, аз аз аробаро аз каду. Муниса? Аз каду. Шумо филми тасвирии Золушка ва ё ки афсонаи Золушкаро хондаед? Бале. Шумо китобашро хондаед ва ё ки филми Филми тасвириашро? тасвирӣ. Филми тасвириашро мо тамошо тамошо кардем. кардем. Шумо фикр намекунед, ки филми тасвирӣ метавонад аз китоб фарқ кунад? Не. Не. Шояд аз тарбуз? Не, аз каду. Аз каду. Мутмаинед? Бале. Ҷавоби худро ба чанд хол богузорӣ мекунед? Ба ба 10. 10 хол баҳогузорӣ мекунем. Бо боварӣ, ҳамин тавр? Бале. Ин тавр бошад, бо диққат бошед, ҷавоби дурустро мехонам. Золушка яке аз паҳншудатарин афсонаи сайёраи Замин аст. Қиссаи мардуми Аврупои Ғарбӣ буда, бештар ҳамчун афсонаи Шарл Перо, бародарон Грим ва ё Жан Батист Базал машҳур аст. Аммо дар тамоми ҷаҳон бо ин хати сюжет ҳазорҳо афсонаҳо эҷод гардиданд ва тақрибан ҳар давлати Аврупо қиссаи махсуси Золушкаро дорад. Қадимтарин намунаҳои хати сужаи ин афсона дар папирусҳои Миср дарёфт шудаанд, яъне ин қисса таърихи тӯлонӣ ҳам дорад. Аммо анқариб дар ҳама афсонаҳои Золушка аспаробаи зебосанами пурасрор на аз тарбуз, харбуза ва ё карам, балки аз каду табдил меёбад. Офарин, шумо соҳиби 10 холи дигар гардидед ва шумораи умумии холҳоятон баробар шуд ба 15. Ва мо бошем, барномаро идома медиҳем. Бо ҳам меёбем. Саволи чоруми барномаи «Бо ҳам меёбем» чунин аст: баландтарин бинои ҷаҳон дар куҷо ҷойгир аст? А Ню Йорк, Б Шанхай, В Дубай, Г Токио. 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 Дубай. Мо Дубайро интихоб кардем. Варианти Б, Дубай. Барои чӣ ба чунин ақида омадед? Ман ин ҳамин дар оинаи нилгун тамошо карда будам, ки аз ҳама бинои баландтарин ва ин дар Дубай ҷойгир аст. Муниса, ту чӣ фикр мекунӣ? Ман ҳам ба ақидаи дугонам розӣ ҳастам. Аммо дар аввал ту розӣ набудӣ, барои чӣ? Ман фикр мекардам, ки бинои калонтарин дар Токио ҷойгир мебошад, аммо дугонаам гуфт, ки не, дар Дубай ҷойгир аст. Агар дугонаат хато кунад, ту аз вай хафа намешавӣ? Не. Мағфират, ту аз худ боварӣ дорӣ? Бале. Ин бинои баландтарини ҷаҳонро номбар карда метавонӣ? Медонӣ, ки он чӣ ном дорад? Не. Танҳо медонӣ, ки он дар Дубай ҷойгир аст, ҳамин тавр? Пас марҳамат карда гӯед, ки ҷавоби худро ба чанд хол богузорӣ мекунед? Ба панҷ хол баҳогузорӣ мекунем баҳои худро. Муниса? Ман ҳам ба панҷ. Ин тавр бошад, мегузарем ба ҷавоби дуруст. Бурҷ Халифа ва ё чӣ гунае ки онро пештар ном мебурданд, Бурҷ Дубай. Чуноне ки аз номаш маълум аст, ин манора дар Дубай ҷойгир аст ва маҳз ин бино иншооти баландтарини ҷаҳон ба шумор меравад. Сохтмони иншооти мазкур 21 сентябри соли 2004 шурӯъ гардида, 4 январи соли 2010 ба анҷом расид. Бино аз 163 ошиёна иборат буда, 828 метр баландӣ дорад. Ин иншоот ба китоби рекордҳои Гиннес ҳамчун баландтарин бинои ҷаҳон дохил гардидааст. Офарин, Шумо боз соҳиби 5 холи дигар гардидед. Шумораи умумии холҳоятон баробар шуд ба 20. Бо гирифтани 20 хол шумо роҳ ёфтед ба шарти дуюми барномаи «Бо ҳам меёбем». Шумо розӣ ҳастед, ки мо барномаро идома диҳем? Бале. Ин тавр бошад, мегузарем ба шарти дуюми барномаи «Бо ҳам меёбем». Бо ҳам меёбем. Дар шарти дуюм ман барои шумо якчанд далел пешниҳод мекунам ва шумо бояд ба ман бигӯед, ки ин далелҳо дурустанд ва ё нодуруст. Пас мо мегузарем ба саволи аввали шарти дуюми барнома. Бо диққат бошед. Далели аввал чунин аст: инсон як моҳ беоб зиндагӣ карда метавонад. Ба ақидаи шумо, ин далел дуруст аст ва ё нодуруст? Нодуруст аст ба ақидаи мо ин савол. Нодуруст аст. Нодуруст аст? Бале. Ба ақидаи шумо, инсон чанд муддат метавонад, ки беоб зиндагӣ кунад? Як сол? Не. Не, як сол наметавонад. 2 моҳ? Не. Не. Ё то 2 рӯз, ба фикри ман, метавонад. 2 рӯз не. Як рӯз. Як ҳафта ё 2 ҳафта. Саволи асосии мо чунин аст: далели пешниҳодкардаи мо, яъне инсон як моҳ беоб зиндагӣ карда метавонад, ба ақидаатон нодуруст аст? Бале. Бале. Нодуруст аст. Ин маълумотро аз куҷо медонед? Аз оинаи нилгун. Дида, тамошо кардаем. Аз ин ҷо бармеояд, ки шумо бештар оинаи нилгунро тамошо мекунед, ҳамин тавр? Бале. Ҷавоби худро ба чанд хол баҳогузорӣ мекунед? Ба 7 хол баҳогузорӣ мекунем. Боварӣ доред? Бале. Агар ҷавоби пешниҳодкардаатон дуруст бошад ва 7 холи шумо кам карда шавад, рӯҳ афтода намешавед? Не. Ин тавр бошад, бо диққат бошед, зеро ман ҷавоби дурустро мехонам. Дар фазои ниҳоят гарм аз бадани инсони ба камол расида дар муддати як соат аз 1 то 1.5 литр об ҷудо мешавад. Аз ҳамин сабаб мутахассисон ба он ақидаанд, ки агар инсон муддати якчанд соат беоб дар фазои нисбатан гарм биистад, ташнагӣ, сарчархзанӣ, беҳолӣ, зуднафасгирӣ, аз ҳушравӣ ва ё ҳатто марг таҳдидаш мекунад. Ҳатто кам гардидани 10% оби бадани инсон аз организм метавонад ба ҳолатҳои дар боло қайд гардида оварда расонад. Аз ин ҷо бармеояд, ки инсон беоб зиёд зиста наметавонад. Умуман, ин аз ҳолати солимӣ, обу ҳаво ва ё дигар нишондиҳандаҳои инсон вобастаанд, вале ба ақидаи олимон, одами муқаррарӣ аз 2 то 14 рӯз метавонад беоб зиндагӣ кунад. Як моҳ беоб умр ба сар бурдани инсон ғайриимкон аст. Офарин, духтарҳо, шумо соҳиби 7 холи дигар гардидед. Бинандагони азиз, ёдовар мешавем, ки имрӯз дар барномаи мо иштирок доранд Муниса Раҷабова ва Махфират Юсуфзода, хонандагони фаъоли муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 44, ва онҳо айни замон соҳиби 27 хол ҳастанд. Духтарҳо, бозиро идома медиҳед? Бале. Бо диққат бошед. Мо мегузарем ба далели дуюм дар шарти дуюми барномаи «Бо ҳам меёбем». Бо ҳам меёбем. Далели дуюм дар шарти дуюми барнома чунин аст: заҳри мор дар забонаш ҷойгир аст. Ин далел дуруст аст ва ё нодуруст? Нодуруст. Нодуруст аст. Бо боварӣ гуфтед ва ақидаҳоятонро нашунидем. Шумо гуфта метавонед, ки заҳри мор ба ақидаи шумо дар кадом узваш ҷойгир аст? Ба фикри ман, ба фикри заҳри мо мор дар ҳамин ва дандонҳояш ҷойгир шудаанд, ба фикри мо. Барои чӣ ба чунин ақида омадед? Ман инро дар оинаи нилгун тамошо карда будам. Дар бораи мор вақте ки маълумот дода будам, тамошо карда будам. Чаро мор наметавонистааст, ки заҳрашро дар забонаш ҷойгир кунад? Агар шумо маълумот дошта бошед, пеш аз он ки мор заҳр занад, ӯ аввал забонашро якчанд маротиба ба берун мебарорад, ҳамин тавр? Бале. Яъне аз ин ҷо шумо фикр намекунед, ки ӯ метавонад, ки заҳрашро тариқи забонаш бизанад? Не. Ба фикри ман, вақте ки вай забонашро дарун медарорад, аз ҳамон тариқи дандонҳояш заҳрро гирифта, ба берун, ба ҳамин ягон ашё ё ки ягон чиз мепошад заҳраш. Яъне шумо мутмаинед ва бо боварӣ гуфта метавонед, ки заҳри мор дар дандонҳояш? Бале. Бале. Пас ба ман бигӯед, ки ҷавоби худро ба чанд хол баҳогузоред? Ба 10 хол баҳогузорем. Бо боварӣ? Бале. Ин тавр бошад, ҷавоби дурустро мехонам. Дар ҷаҳон анқариб 2400 намуди морҳо мавҷуданд. Аз онҳо танҳо 412 намудашон ба гурӯҳи морҳои заҳрдор дохил мешаванд. Маъмулан ҳама намуди морҳои заҳрдор дандон доранд. Дандонҳои онҳо калон ва тез мебошанд. Аммо чун морҳо даҳонашонро мепӯшанд, ин дандонҳо зери мушакҳои дохилии даҳон дар мемонанд. Танҳо ҳангоми заҳр задан морҳо дандонҳои худро ба берун мебароранд, зеро заҳри морҳо маҳз тариқи дандонҳояшон ҷорӣ мешавад. Офарин, духтарҳо, шумо соҳиби 10 хол гардидед ва шумораи умумии холҳоятон баробар шуд ба 37 хол. Бо ҳам меёбем. Холҳои шумо баланд шудан мегиранд, аммо саволҳо ва далелҳои мо бошанд душвортар мешаванд. Шумо мехоҳед, ки мо барномаро идома диҳем? Бале. Бо диққат бошед, далели сеюмро дар шарти дуюми барнома пешниҳодатон мекунам. Крикет дуввумин варзиши паҳншудатарин дар ҷаҳон мебошад. Ин далел ба ақидаатон дуруст аст ва ё нодуруст? Ба фикри мо дуруст аст ин ақида. Барои чӣ? Барои он ки крикет бозии машҳур мебошад дар давлатҳои Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Ҳиндустон ва Хитой. Ту чӣ фикр мекунӣ, Мағфират? Ман ҳам ба фикри дугонам розӣ ҳастам. Шумо дар бораи бозиҳои варзишӣ ва ё ин ки худи варзишҳо маълумот доред? Бале. Бале. Паҳншудатарин варзиш дар ҷаҳон кадом намуди варзиш? Футбол, ба фикри мо. Бале, футбол паҳншудатарин ва варзиши рақами як дар тамоми ҷаҳон мебошад. Чуноне ки мо медонем, футболро ҳам дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар тамоми кулли ҷаҳон бозӣ мекунанд, ба ин варзиш машғул ҳастанд. Аммо чуноне ки шумо огаҳ ҳастед, крикетро мо дар Ҷумҳурии Тоҷикистон бозӣ намекунем, а? Ҳамин тавр? Бале. Дар баъзе ҷумҳуриҳои дигар ҳам он қадар крикет бозӣ намекунанд. Аммо бозии баскетбол, теннис, волейбол, ин бозиҳо низ хеле ҳам машҳуранд. Дар ҷумҳурии мо, дар дигар ҷумҳуриҳо низ ба ин чунин бозиҳо бисёр машғул мешаванд. Шумо фикр намекунед, ки шояд теннис ва ё ин ки баскетбол дуввумин варзиши паҳншудатарин дар ҷаҳон бошад? Не. Мо крикетро интихоб кардем. Барои чӣ? Барои он ки ҳамин бозӣ ва теннис ё ин ки ягон баскетбол, дигар бозиҳо ҳамаашон дар бисёр одамон онҳоро бозӣ мекунанд, аммо ба фикри ман дар бисёре аз давлатҳо ин намуд бозиҳо нестанд ва барои ҳамин мо ҳар дуямон ҳамин бозии крикетро интихоб кардем, ки вай дар ҷаҳон ҷои дуюмро мегирад. Дар аввал Муниса гуфта буд, ки бозии крикет дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, дар Ҳиндустон, дар Хитой хеле машҳур мебошад. Яъне аз ин ҷо бармеояд, ки дар давлатҳое ки абарқудрат ҳастанд, масоҳати калон доранд, аҳолии зиёд доранд, бозии крикетро дар он ҷойҳо бозӣ мекунанд, яъне ба бозии крикет машғул мешаванд. Ҳамин тавр? Бале. Бо боварӣ гуфта метавонед? Бале. Пас ба ман бигӯед, ки ҷавоби худро ба чанд хол баҳогузорӣ мекунед? Ба 10 хол баҳогузорӣ мекунем. Боварӣ доред? Бале. Ин тавр бошад, бо диққат гӯш кунед, зеро ҷавоби дурустро мехонам. Маҳбубтарин варзиши ҷаҳон футбол буда, зиёда аз 4 миллиард нафар дар тамоми ҷаҳон мухлиси ин намуди варзиш ҳастанд. Дар қатори футбол, крикет, хоккей дар майдони сабз, тенниси калон ва волейбол низ мухлисони сершумор дорад. Мухлисони волейбол дар тамоми ҷаҳон анқариб 900 миллион нафарро ташкил медиҳанд. Тенниси калон бошад, зиёда аз 1 миллиард мухлис дорад. Дӯстдорони хоккей дар майдони сабз ба 2 миллиард нафар мерасанд. Аммо варзиши крикет зиёда аз 2,5 миллиард нафар мухлис дорад ва бо ин нишондод дуввумин варзиши маҳбуби ҷаҳон шуморида мешавад. Офарин, духтарҳо, шумо боз соҳиби 10 холи дигар гардидед. Холҳои умумиятон бошад, ба 47 баробар гашт. Бо ҳам меёбем. Натиҷаи то андозаи хубро ба даст овардед, аммо агар шумо бо диққат набошед, холҳои шумо Паст карда мешаванд, яъне холҳои шумо кам мегарданд. Барои ҳамин ман ба шумо тавсия медиҳам, ки ба саволҳо ва далелҳои ман бо диққат назар кунед, онҳоро хуб фикр кунед ва пас он ҷавоби дурустро ба ман пешниҳод кунед. Омода ҳастед, ки барномаро идома диҳем? Бале. Инак мерасем ба далели охирин дар шарти дуюми барномаи «Бо ҳам меёбем». Дар табиати зинда рустаниҳое, ки аз ҳашаротҳо ғизо мегиранд, умуман вуҷуд надоранд. Ин далел дуруст аст ва ё нодуруст? Дар табиати зинда чунин растаниҳо мавҷуд мебошанд, ки тариқи ва тариқи ҳашарот ҳашаротҳо ғизо мегиранд. Ғизо гиранд. Барои чӣ ба чунин ақида омадед? Чунки ман ҳам дар оинаи нилгун ва ҳам дар китоб расмҳояшонро дида будам, ки чунин растаниҳое ҳастанд, ки ҳашаротҳоро истеъмол намоянд. Аммо мо медонем, ки табиати зинда ба якчанд гурӯҳ ҷудо мешаванд, яъне ҳастанд рустаниҳо, ҳастанд ҷонварон, ҳастем мо, инсонҳо. Мо медонем, ки ҷонварон ва мо бевосита ҳаракат мекунем, ғизо мегирем, аммо рустаниҳо бошанд, ғизоро танҳо аз об, аз хок ва аз рӯшноӣ мегиранд. Шумо фикр намекунед, ки барои рустаниҳо ин ғайриимкон аст, яъне ғизо гирифтан аз ҳашаротҳо? Не. Боварӣ доред? Бале. Ҷавоби худро ба чанд хол баҳогузорӣ мекунед? Ба 5. Ба 5 хол баҳогузорӣ мекунем ҷавоби худро. Агар ҷавобатон нодуруст бошад ва ман 5 холи шуморо кам кунам, рӯҳ афтода намешавед? Не. Ин тавр бошад, ҷавоби дурустро мехонам. Рустаниҳои ҳашаротхӯр ва ё рустаниҳои даранда маҳз чунин ном мебаранд рустаниҳоеро, ки қобилияти ҳаракат карданро доранд ва ҳатто метавонанд ҷонварони хурдҳаҷм, хусусан ҳашаротҳоро ҳамчун ғизо истифода баранд. Дар ҷаҳон қариб 630 намуд чунин рустаниҳо мавҷуданд, ки ба 19 оила ҷудо мешаванд. Аҷиб он аст, ки онҳо дар тамоми ҷаҳон паҳн гаштаанд ва дар панҷ қитъаи сайёра ба чашм мерасанд. Хусусан як намуди онҳо бо номи бибилиси азимҷусса яке аз намудҳои калонтаринашон ба шумор рафта, дар ҳудуди Австралия мерӯяд. Он на танҳо ҳашаротҳо, балки кирмҳо ва ё ҳатто қурбоқаҳову келаскҳоро низ ба ҳайси ғизо истифода мебарад. Офарин, духтарҳо! Шумо соҳиби 5 холи дигар гардидед ва ҳамин тариқ роҳ ёфтед ба шарти сеюми барномаи «Бо ҳам меёбем». Бо ҳам меёбем. Ба шумо як дақиқа вақт дода мешавад. Дар давоми ин як дақиқа шумо бояд номҳои адибони муосири Ҷумҳурии Тоҷикистонро номбар кунед. Бо номбар кардани як адиб шумо соҳиби 2 хол мешавед. Шарт бароятон фаҳмост? Бале. Вақти шумо шурӯъ шуд. Садриддин Айнӣ, Лоиқ Шералӣ, Лоиқ Шералӣ, Гулназар Келдӣ, Гулназар Келдӣ. Аллакай соҳиби 6 хол гардидед. Мирзо Турсунзода, Бобоҷон Ғафур, Нусратулло Маҳсум, Шириншоҳ Шотемур, Низоми Ганҷавӣ. Алишер Навоӣ, Абдураҳмони Ҷомӣ. Абдураҳмони Ҷомӣ ба Алишер Навоӣ чӣ? Не. Намешиносам. Дақиқаҳои шумо ба анҷом расиданд. Ҳамин тариқ 8 холи дигар ба холҳои умумии шумо зам мешавад. Ин натиҷаи хуб аст. Бо ҳам меёбем. Инак шумо соҳиби 60 хол гардидед. ва имконият доред, ки ин холҳои худро боз ҳам зиёдтар кунед. Агар холҳои шумо зиёдтар шаванд, шумо имконияти ба даҳгонаи беҳтарин иштирокчиёни барномаи «Бо ҳам ёбем» дохил шуданро доред. Агар ба даҳгонаи мо дохил шавед, пас бори дигар ба барномаи мо омада иштирок мекунед ва соҳиби тӯҳфаҳои гаронарзиш мешавед. Шумо омодаед, ки барномаро идома диҳед? Бале. Бо диққат бошед, зеро охирин савол дар барномаи «Бо ҳам ёбем» барои шумо пешниҳод мегардад. Айни замон ман ба шумо як расмро нишон медиҳам. Дар ин расм қурбоқаҳо тасвир ёфтанд ва шумо бояд қурбоқаҳои фарқкунандаро ба ман нишон диҳед. Дар расме, ки ман пешниҳод мекунам, танҳо ду қурбоқа аз дигар қурбоқаҳо фарқ мекунанд ва бо ёфтани қурбоқаҳои фарқкунанда шумо соҳиби панҷ хол мешавед. Яъне агар шумо ҳар дуи қурбоқаҳои фарқкунандаро дарёбед ва онҳоро аз якдигар фарқ кунед, шумо метавонед соҳиби 10 хол шавед. Шарт бароятон фаҳмост? Бале. Мо бароятон як дақиқа вақт медиҳем. Марҳамат, расмро бубинед. Дақиқаҳои шумо шурӯъ шуда. Дар гирди инаш, дар гирди сабзаш ва даврашакл нест, дар инаш ҳаст. Шумо як қурбоқаи фарқкунандаро Дасти инаш зард аст, дасти инаш сабз. Не. Не, лавангишта зард. Бестол бинамед. Қурбоқаи панҷумаш аз ҳамин вай давраи аз ҳама охиронаш хурд аст, аммо аз инҳояш калонтар мебошанд. Мо аллакай гуфтем, ки як қурбоқа хол надорад, ҳамин тавра? Як холи қурбоқа камӣ мекунад. Ана инаиш хол надорад, мана якум истодаги қурбоқа. Аллакай мо ин фарқиятро гуфтем. Бале. Марҳамат. Фарқияти дигар. Як қурбоқаи дигаре ҳаст, ки аз миёни панҷ қурбоқаи дигар фарқ мекунад. Дасти инаш зард аст, дасти дигарҳои ох вай. Қурбоқаи панҷум каме ҳамон вай даврашаклаш хурдтар. Мутаассифона, вақти шумо ба анҷом расид ва шумо фарқияти дуюмро ёфта натавонистед. Агар шумо бо диққат назар мекардед, пас мушоҳида мекардед, ки қурбоқаи чорум як гавҳараки чашм надорад. Мушоҳида кардед? Бале. Шумо танҳо як қурбоқаи фарқкунандаро ёфтед ва ҳамин тариқ соҳиби панҷ хол гардидед. Агар фарқи дуюмро меёфтед, метавонистед, ки соҳиби 10 хол гардед. Яъне шумо бо ёфтани як фарқият соҳиби панҷ хол гардидед. Ҳамин тариқ холҳои умумиятон баробар шуд ба 65. Ин нишондоди на он қадар бад аст. Шумо имконият доред, ки ба даҳгонаи беҳтарини иштирокчиёни барномаи «Бо ҳам ёбем» дохил шавед. Барои ҳамин роҳ афтода нашавед. Агар ба даҳгона дохил шудед, мо ҳатман бо шумо дар тамос мешавем. Мехоҳед, ки ақидаҳо ва таассуроти худро ба бинандагон бигӯед? Бале. Марҳамат. Ман гуфтанӣ ҳастам, ки ман хеле шод ҳастам, ки ба барномаи «Бо ҳам меёбем» омадам ва дар ин ҷо саволҳои хеле шавқовар доданд, ки ба ман ин саволҳо хеле маъқул шуданд. Ман мехоҳам, ки боз бори дигар ба ин барнома қадами худро гузорам. Муниса, аз натиҷаи худатон розӣ ҳастӣ? Мо аз натиҷаи гирифтаамон рӯҳафтода нестем ва мо аз телевизиони Баҳористон миннатдории худро мерасонем, ки чунин барномаҳоро барои мо наврасон пешниҳод намудаанд, ва мо мехоҳем, ки боз ба ин барнома қадами худро гузорем. Офарин, духтарҳо! Мо бори дигар шуморо ба барномаи худ хушомадед мегӯем. Бинандагони азиз, ёдовар мешавем, ки иштирокчиёни имрӯзаи барномаи мо буданд Муниса Раҷабова ва Махфират Юсуфзода, ки онҳо соҳиби 65 хол гардиданд. Шумо низ метавонед ба мисли онҳо ба барномаи мо омада, ба саволҳои ман, робот профессор, ҷавоб гардонед. Дар ин ҷо бошад, мо бо шумо хайру хуш мекунем. Хайр, бинандагони азиз, то барномаҳои оянда кунҷкову зирак бошед.